мардум вақте ки мо барои ксп ё ки дар csp анкета пур карда нагуфтем бисёри саволои дига пайдо шид. Масалан ба мисли мегӯяд ки несудимисти дар кор мешавад, варақаи духтур не бародарҷоно, варақаи духтур дар кор намешавад ва даже справка аз духтурам дар кор намешавад. Медицински справка бисёри бародарон мегӯянд лозим нест ва асосан бародарҷоно вақте ки шумо анкетаро пур мекунед ҳамуҷода бо ҳарфҳои англисӣ пур кунед ё ки забоно бо ҳарфҳои англисӣ пур кунеду аммо талаффузи русӣ ҳам боша мешавад, ё ин ки агар шумо забони англиситон хуб боша шумо метавонед ки ба забони англисӣ пур кунед, бо возможности гузаштанатон зиёдтар мешавад ва ҳангоме ки дар ҳамҷо гуфтагиҳои эмайл, ватсап ё ки инстаграм, никотон ҳамҷо нависед, ба ҳам хотир эмайлотонро туғрӣ бинависед ва номерои телефонтонро туғрӣ бинависед ки ҳангоме ки шумо анкетаро пур карден ё ки вақте ки рӯра шавад шуморо анкетатонро қабул кунанд, шумо қатъи ҳатмӣ бояд алоқада бароянд. Алоқа ҳатмӣ ба мессенҷер мешавад, ки мессенҷери фейсбук ва вайбер ҳаракат кунед, номери телефонтонро туғрӣ бинависед, ҳам номери вайбертона ё ки ватсаптона ва баъдан ҳамун ники инстаграмтона қатъи фейсбуктон туғрӣ бинависед, то шумо қатъи алоқада баромада битонанд. Саволои дигатон пайдо бошавад агар дар комментария бинависед ё ки группа телеграм Orifvlog, инстаграм Orifvlog, ютуб Orifvlog, аз уҷа информатсияҳои бисёри бепул бигиред. Ҳамаш бепул аст. Ассалому алайкум аз Лондон.